Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Дар видео имрӯза говҳои гусаладор, говҳои ширдоранд. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видео лайки бобигира биҷиқед ва ҳамин видеои моро поделиться кунед. Иншааллоҳ ждать кунед, мо беҳтарин наворҳо мекунем. Худованд нигаҳбонту боша то видеои оянда. Ина гови ширтӣ. Нархи чанд ака? 11000 гуфтаси. 11000 гуфтаси. Бозор чанд чӣ дора? Бозор то 9000 кайса. То 9000 кайса рӯзи нести, конечно. И чанд қай шир медода боша ака? 10 та шир медода. 10 литр шир дора. Сар бега. Ина гов. 10 литр шир дора. Ина гови сия. И гусалачаш ба фикр нава, ё? Нав шуда, 10 рӯза, ё. 10 рӯза гусалача. Нархи чанд ака? 7,5 ҳазорш мега, бо муомила ҳаст. Бозор чанд дора? Бозор 68. Бозор 68 кайс аст? Розӣ нести, ё? Бале, ё. Шир чанд қай медода бошад? 5 литр дора. Шир 5 литр дора ина. Гусалача. Гови алабала шир дора. Гусалачаш. Нархи чанд боша ака? Нархи чанд ай? 14. Бо муомила мешавад. Гусалачаш. Не, не, гови ширте. Нархи чанд ака? Нарх 7000 муомила дора. 7000 муомила дора. И бозор чанд дора? Бозор 6300 кайсан розӣ нест. Ина гов. Шир чанд қай медода боша ака? Сар беда 4 литр. Гови зар. И нархи чанд ака? 86. 86. Бозор чанд шуда савдо? Савдоши. Чанд чи? Намедонам, соҳибаш неста. На интернет мепартоӣ. Нархи чанд ака? 13,5. Бозор чанд дора? Салачаш. Шир чанд қай медиҳад? 10 литр шир дора. Ина гови ширте. И гусалачаш. И нархи чанд ака? 7000 мега. Муомила ҳаст? Не, ака шуморо съёмка намекунам. Бозор чанд дора ака? Бозор чанд дора? Гови сия. Ин гусалачаш. Нархи чанд ака? Нархи чанд? 10,5. 10,5 ҳазор гуфтаисе. Бозор чанд дора? И пара меҷӯши, ай пара меҷӯши. Гов нормал хуба, я? И бозор чанд дора ака? Бозор. Амира 10,2 кам. Хуб, 10,2 кам. Розӣ нашид. Ин гусалачаш. Не, не. Ина гови ҷӯшо. Гусалачаш. Ин нархи чанд ака ҷон? 12000. Бозор чанд дора? Бозор 9000. Бозор 9000 дора, розӣ нестам. Чанд қай шир медода боша акаҷон? 10. Ина гови ширдор. Нархи чанд ака? 10,000 гуфтаси, тағоиҷон салом алайкум. 10,000 гуфтан. 10,000 дора муомила ҳаст. Бозор чандиш дора? Бозор хайна шумо не, ака мақсад чандиш дора? 8 боло. 8 болош кайсан бозор. Бозор 8 болош кайсан. Шир чанд қай дора? 7-8 ҳаст. 7-8 литр шир дора. Гови сирх ширдор. Чанд сума яка? 14,000. 14,000. Бо савдо мешавад. Ин бозор чанд дора? Бозор 12,6. 12,600 ҳар хел савдо шудана. Шир чанд қай дошта боша акаҷон? Масала 6 моҳа боз бо 6 литр шир дора ин. Бо чӣ ту мефура? Ина гови ширте. Нархи чанд акаҷон? 9,500. Бозор чанд чиз дора? Бозор 9,500. Бозор 9,500. Шумо чанд чиқайси? 11. 11 гуфтайси ша? Шир чанд қай медода боша ака? 8. 8 литр шир. 8-10 ҳаст. Не гусалачаш. На гови ҷушо. Ин нархи чанд акаҷон? 5,5. Мешидагиш 5,000. Бозор чанд чиз дора? Алабала. Ҷушо. Ин нархи чанд ака? 11. Бозор чанд чиз дора? 9300. 9300 кайса розӣ нести, а? Ина гов. Чанд литри шир медода боша ака? 7-8. 7-8 шир дора. Ина гови ширдор. 20 литр шир дора. Ина гусалачаш. Нархи чанд шид ака? Нархи чанд шид? 9000. 9000. 9000 мега. Бозор чанд дора? Бозор да. 7 каде, бакам 8 мега. 8 кайсан. Мора миги арзмоно. Нагор. Шир чанд қай дора? 7 литр. 7 литр шир дора. 7 литр шир дора. Ҷушо. 4 моҳа буғизай, 4 моҳа буғизай. Нархи чанд шид ака? Да 55 наметиш. Худа чандаш гуфтайса? Ай 55 боло. Ай 55 нарша боло мега гап зана, розӣ ай. 4 моҳа буғиз будаст бо. Гови ҷушо. Гови алабала ҷушо. Гусалачаш. Оз оз оз. Не гусалачашай. Мошаалло дароз вақт ями. Ина гов. Ин нархи чанд ки ака? 8,000 мега бо савдо мешавад. Бозор чанд дора? Бозор чанд шикайсан? 5 литр шир. Бо гусалача. Ина гов. Бо савдо мешавад. Ҷушо. Гусалачаш. Нархша чанд каяка? 8,500. Бозор чанд чи дора? 7,5? Да 7,5 розӣ нести ба фикром. Шир чанд қай дошта боша? 6 литр шир. 6 литр шир дора. Гусалачаш. Ҷӯшо. Ин гусалаш. Нархша чанд ки яка? 9200. 9200. Бозор кардашан. Кардаси. Бозор чанд дора? Бозорда чанд кайсан? Ҳаминҷо 9200. 9200 да бозор кайсанаш розӣ нести ба филм дауха? Дауха розӣ нест. Чанд қай шир дора ака? Не, 7 7 литр шир дора. Ака биё ту бестам инҷо. Баромад кунам. Гови ҷӯшо. Гусалача меояд? Гусалачаш. Нақша чанд ки ака? Нархи чанд ака? 10000. Бозор чанд дора? Бозор. Оли савдо нашидааст иш. Гусалачаш. Гусалачаш нарай муда? Муда. Гусалачаш муда. Боз ёзи. Ҷӯшо. Нархи чанд шид? 10000 мега. Бозор чанд дора? Ҳарчи яки савдо каси? Не, гусалачаш. Гусалачаш нара ё? Гусалачаш нар. Шир чанд қай медода боша? 6-7 литр шир дора.